мардуми тоҷик, салом алейкум. Меган ки дар Қирғизистон ва Тоҷикистон ҷанг неста. Дина шав соати 3 шав, инами шав то есть. Саҳар мо фуро омадаем дар Қирғизистон, дар Ош. 20 нафар тоҷик, 18 нафар мард, 2 нафар зан. Хулоса моро янима кардан узбек тоҷик, узбек қирғиз таможина гузашт, баъди ва ё мо гузаштем. Дар автобус бор мон кардан, гуфтан шуморо типа сарпровождающий мегиранд то границара мебаранд. Коргарои аэропорт ҳамаш пӯшанд. Коргарои аэропорт ҳамаш пӯшанд. Форма пӯшидагиян 500 сими 1000 сими метиен ба мегзарен. Не короче ба муш задесиян, ба лағат задесиян, ақорат кадесиян. Хулосаи гап